Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Шунавандаҳои азиз ёд доранд, ки дар гуфтори пешин шоҳ Баҳроми Гур бо Дилафрӯз вохӯрд ва он марди хоркан дари асрори фаршедварди кадеварро бар ӯ боз кард. Гуфт, ки дорое нест чун ӯ дар ҷаҳон, вале аз хасисиву дунёталабӣ ҳоле дорад бадтар аз бечорагон. Шоҳ аз ин носипосӣ ва яздонношиносии он меҳтари қаламрави хеш дилрез шуд ва фармуд ҳама дороии ӯро ба беваю бечорагон, аз ҷумла Дилафрӯзи хоркан бидиҳанд ва худашро ҳамчунон ки вонамуд мекард хору зор бар панҷаи тақдир биниҳанд. Дар анҷоми он амал аҳли сипоҳро ба нахчиргоҳ хонд ва чандон шикор кард, ки дар беша шер намонд. Хуллас, чандон сармасти шикору нигор ва шаробу гулоб шуд, ки аз кору пайкори аслии шоҳон, нангу набард, фаромӯш кард. Хоқони Чин ин фурсатро ғанимат дид ва ба Эрон лашкар кашид. Эрониён дилмонда аз Баҳроми Гуру лашкараш марде бо офарин фиристоданд назди хоқони Чин, ки пеши ғорату тохтан бигиранд, то мардум ба беҳуда намиранд. Хоқони Чин фориғ аз ҷангу тороҷ шуд ва дар Марв интизори бод шуд. Дар ин байн Баҳроми Гур лашкар омода сохт ва бо пешдастӣ бар хоқони Чин тохт, ки тафсилашро дар ин гуфтор хоҳед шунид. Гӯяндаҳо Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Гулрухсори Сафӣ, Абдурашид Хӯҷамқулов, Назри Яздонӣ ва банда. Тохтани Баҳроми Гур бар хоқони Чин. Ваз он рӯй Баҳром бедор буд, сипаҳ рози душман нигаҳдор буд. Шабу рӯз корогаҳон доштӣ, ба базму ба май рӯз нагзоштӣ. Чу огоҳӣ омад ба Баҳром шоҳ, ки хоқон ба Марв асту чандон сипоҳ, биёвард лашкар ба Озаргӯшасп, ҳаме бебуна ҳар яке бо ду асп, або ҷавшану тарку румӣ кулоҳ, шабу рӯз чун бод тозон ба роҳ. Ҳами тохт тозон чу аз кӯҳ сел, ба Омул гузашт аз дари Ардабел. Зи Омул биёмад ба Гургон кашид, ҳаме ранҷу дарди бузургон кашид. Зи Гургон биёмад ба шаҳри Нисо, яке раҳбари пеши ӯ порсо. Ба кӯҳу биёбону бероҳ рафт, Шаби тира то рӯзи бегоҳ рафт. Ба рӯз андарун дидбон доштӣ, ба тира шабон посбон доштӣ. Бар ин сон биомад ба наздики Марв, напаррад бадон гуна паррон тазарв. Наванде биомад зи кор огаҳон, ки дур аст хоқон зи кори меҳон. Ба тадбири нахчири кашмеҳан аст, шабу рӯз дастураш оҳарман аст. Чу Баҳром бишнид аз он шод гашт, ҳама ранҷҳо бар танаш бод гашт. Баросуд рӯзе бар он ҷойгоҳ, чу осуда гашт аспу шоҳу сипоҳ. Ба кашмеҳан омад ба ҳангоми рӯз, чу барзад сар аз кӯҳ гети фурӯз. Ҳама гӯш пурнолаи бӯқ буд, ҳама чашм пурранги манҷуқ буд. Деҳодеҳ баромад зи нахчиргоҳ, пуровоз шуд гӯши шоҳу сипоҳ. Бидаррид аз овоз гӯши ҳизабр, ту гуфтӣ ҳаме жола борид абр. Чунон шуд зи хун дашти овардугоҳ, ки гуфтӣ ҳаме хун биборад зи моҳ. Чу хоқон зи нахчир бедор шуд, ба дасти хазарвон гирифтор шуд. Чу 300 тан аз номдорони Чин гирифта бубастанд бар пушти зин. Сипаҳбад зи кашмеҳан омад ба Марв, шуд аз тохтан бодпоён чу ғарв. Ба Марв андар аз чиниён бас намонд, бикуштанду аз ҷангиён кас намонд. Ҳар он кас каз эшон гурезон бирафт, пас андар ҳами тохт Баҳром тафт. Бар ин сон ҳами рафт фарсанг 30, паси пушти ӯ қорани порсӣ. Чу баргашту омад ба нахчиргоҳ, бубахшид чизе касон бар сипоҳ. Зи пирӯзии Чин чу сар барфарохт, ҳама комгорӣ зи яздон шинохт. Ки ӯ дод бар неку бад дастгоҳ, ки дорандаи офтоб асту моҳ. Мил баровардани Баҳроми Гур ба сарҳади Эрон ва Турон. Биосуд дар Марв Баҳроми Гур, чу осуда шуд шоҳу ҷанги сутур. Равонаш ситез аз Мадоро гузид, дилаш рои базми Бухоро гузид. Ба як рӯзу як шаб ба Омӯй шуд, зи нахчиру бозӣ ҷаҳонҷӯй шуд. Биомад зи Омӯй як поси шаб, гузар кард бар обу реги Фараб. Чу хуршед рӯи ҳаво кард зард, биандохт пироҳани ложвард. Замона шуд аз гард чун парри чарх, ҷаҳонҷӯй бугзашт бар мою марх. Ҳама лашкари турк барҳам заданд, ба буму бараш оташ андар заданд. Ситора ҳаме домани моҳ ҷуст, падар бар писар бар ҳами роҳ ҷуст. Зи туркон ҳар он кас ки буд пешрав, зи пирону ханҷаргузорони нав, ҳама пеши Баҳром рафтанд хор, пиёда пур аз хундилу хоксор. Ки шоҳо бузурго баландахтаро, бар озодагони ҷаҳон меҳтаро, гаредун ки хоқон гунаҳкор шуд, зи аҳди ҷаҳондор безор шуд. Ту хуни сари бегуноҳон мариз, на хуб бояд аз номдорон ситез. Гар аз мо ҳаме бош хоҳӣ равост, буридан сари номдорон чарост? Ҳама марду зан бандагони туем, ба разм андар афкандагони туем. Дили шоҳ Баҳром аз эшон бисӯхт, ба дасти хирад чашми хашмаш бидӯхт. Зи хун рехтан дасти гурдон бубаст, пурандеша шуд шоҳи яздонпараст. Чу меҳри ҷаҳондор пайваста шуд, дили марди ошуфта оҳиста шуд. Бари шоҳ шуд меҳтари меҳтарон, бипазруфт ҳар сола божи гарон. Аз он кор чун коми ӯ шуд раво, пас аз бож бистуд зи туркон наво. Чу баргашту омад ба шаҳри Фараб, беожанг рухсору пурханда лаб. Баросуду як ҳафта лашкар наронд, зи Чин меҳтаронро бари хеш хонд. Баровард миле зи сангу зи гач, ки касро ба Эрон зи турку ҳалаҷ. Набуди гузар ҷуз ба фармони шоҳ, ҳамон низ Ҷайҳун миёнчӣ ба роҳ. Ба лашкар яке мард буд Шамр ном, хирадманду бо гавҳару ному ком. Марӯро ба Турон замин шоҳ кард, сари тахти ӯ афсари моҳ кард. Чу Шамр аз бари тахти семин нишаст, камар бар миён басту букшод даст. Ҳамон тоҷи заррин ба сар барниҳод, ҳама шаҳри Турон бадӯ гашт шод. Номаи Баҳроми Гур назди бародараш Нарсӣ ба эрониён. Чу шуд кاری توران زمین ساخته، دلی شاه از اندیشه پرداخته. بفرمود تا پیش او شد دبیر، قلم خواست با مشک و چینی حریر. به نرسی یکی نامه بنویشت شاه، ز پیکاری ترکان و کاری سپاه. سری نامه بود آفرینی مهان، از این بنده بر کردگاری جهان. خداوندی پیروزی و دستگاه، خداوندی کیوان و بهرام و ماه. خداوندی گردنده چرخی بلند، خداوندی ارمنده خاکی نژند. بزرگی و خردی به پیمان اوست، همه بودنی زیر فرمان اوست. نبیشتم یکی نامه از مرز چین، به نزدی برادر به ایران زمین. به نزدی بزرگان ایرانیان، نبیشتم همین نامه بر پرنیان. هر آن کس که او رزم خاقان ندید، از این جنگ جویان بباید شنید. سپه بود چندان که گفتی سپیر، ز گردش به قیر اندر آلود چهر. همه مرز شد همچو دریای خون، سری تختی بیدادگر شد نگون. بر رزم اندرون او گرفتار شد، کز او چرخی گردنده بیزار شد. کنون بسته آوردمش بر هیون، جگر خسته و دیدگان پر ز خون. همه گردنی سرکشان گشت نرم، زبان چرب و دلها پر از خون گرم. پذیرفت باژ آن که بدخواه بود، براه آمدند آن که بیراه بود. کنون از پسی نامه من با سپاه، بیایم به کام دلی نیک خواه. هیونانی کف افکن و باد پای، برفتند چون باد غران ز جای. چو نامه به نزدیک نرسی رسید، ز شادی دلی پادشا بردمید. بشد موبدی موبدان پیش اوی، هر آن کس که بود از گوان خویش اوی. به شادی برآمد ز ایران خروش، نهادند هر کس به آواز گوش. دل نامداران ز تشویر شاه، همی بود پیچان ز بهری گناه. به پوزش به نزدیک موبد شدند، همه راه جویان و بی خرد شدند. که اندیشه کژ و فرمان دیو، ببرد دل از راه کیهان خدیو. بدان مایه لشکر که بردی گمان، که یزدان گشاید دری آسمان. شگفتی است این کز گمان بگذرد، هم از راه دانا و مردی خرد. چو پاسخ کنی نامه از خوب و زیشت، همین پوزشی ما بباید نوشت. وگر چند رفت از بزرگان گناه، ببخشد مگر نامبردار شاه. پذیرفت نرسی که ایدون کنم، که کین از دل شاه بیرون کنم. پس آن نامه را زود پاسخ نوشت، پدیدار کرد اندرو خوب و زیشت. که ایرانیان از پی درد و رنج، همان از پی بوم و فرزند و گنج. گرفتند خاقان چین را پناه، به نومیدی از نامبردار شاه. نه از دشمنی بود نه از رنج کین، نه بر شاه کردند کس را گزین. کنون گر شهنشاه پیروزشان، ببخشد گنه تیره شب روزشان. بدین پوزش اکنون مرا نیک خواه، گزیدند و گفتند ما را بخواه. یکی موبد نام او برزمهر، بر آن رفتنی راه بگشاد چهر. بیامد به نزدیک شاه جهان، همه رازها برگشاد از نهان. ز گفتار او شاه خشنود گشت، چنان آتشی تیز بی دود گشت. چغانی و ختلی و بلخی ردان، بخاری و از غرچگان موبدان. برفتند با باژ و برسم به دست، نیایش کنان پیش آتش پرست. همان نیز هر سال با باژ و ساو، به درگه شدی هر کی بودیش تاو. Бозгаштани Баҳроми Гур ба Эронзамин. Чу шуд сохта кори оташкада, ҳамон ҷои наврӯзу ҷашни сада. Биомад сӯи озарободагон, худу номдорону озодагон. Парастишкунон пеши Озар шуданд, ҳама мӯбадон даст бар бар шуданд. Парастандагонро бубахшид чиз, ваз оташкада рӯй бинҳод низ. Хиромон биомад ба шаҳри Ситахр, ки шоҳаншаҳонро бадон буд фахр. Пароканда аз чарми говони меш, ки бар пушти пилон ҳаме бурд пеш. 1160 қинтор буд, дирам буду ҳам ганҷи динор буд. Ки бар паҳлавӣ мӯбади порсӣ, ҳаме ном бурдаш пайдовасӣ. Биёвард пас машкҳои адим, бигустурду шодон бар ӯ рехт сим. Ба раҳ бар ҳаром пул ки вайрон бидид, работе ки аз кордонон шунид. Бифармуд обод кардан зи ганҷ, ба кас бар аз он кор нанҳод ранҷ. Зи гетӣ дигар ҳар ки дарвеш буд, вагар нонаш аз кӯшиши хеш буд. Ба дешон бубахшид чанде дирам, зи бахшиш набуд шоҳ рӯзе дижам. Се дигар ба капон Бисанҷид сим, зани беваву кӯдакони ятим. Чаҳорум ҳар он пир каз кор кард, фурӯ монду аз рӯзи нангу набард. Ба панҷум ҳар он кас ки буд бо нажод, тавонгар накардӣ аз ӯ ҳеҷ ёд. Шашум ҳар ки омад зи роҳи дароз, ҳаме дошт дарвешии хеш роз. Ба эшон бубахшид як ганҷ шоҳ, ба некӣ ҳаме кард ҳар ҷо нигоҳ. Ба зарру ба гавҳар биёростанд, сари тахти Озар бипиростанд. Ваз он ҷойгаҳ шуд сӯи Тайсафун, ки Нарсӣ бадӯ буд бо раҳнамун. Пазира шудандаш ҳама меҳтарон, бузургони Эрону кундоварон. Чу Нарсӣ бидид он сару тоҷи шоҳ, дурафши дилафрӯзу чандон сипоҳ. Пиёда шуду бурд пешаш намоз, бузургону ҳам мӯбади сарфароз. Бифармуд Баҳром то барнишаст, гирифт он замон дасти ӯро ба даст. Бадон сур ҳар кас ки биштофтанд, ҳама хилъати меҳтарӣ ёфтанд. Андарзнома навиштани Баҳроми Гур ба кордорони худ. Савум рӯз базми радон сохтанд, нависанда ро пеш биншохтанд. Ба май хӯрдан андар чу бикшод чеҳр, яке нома бинвишт шодон ба меҳр. Сари нома кард офарин аз нахуст, бар он ку равон ро ба дониш бишуст. Хирад бар дили хеш پیرایه کرد، برنجه تن از مردمی مایه کرد. همه نیکویی ها ز یزدان شناخت، خرد جست و با مردی دانا بساخت. ز دل کیفر و بدخویی دور کرد، خرد را به هر کار دستور کرد. بداند که از داد جز نیکویی، نه آید نکوبد دری بدخویی. هر آن کس که از کارداران من، سرافراز و جنگی سواران من، بنالد نبینند جز چاه و دار، وگر کشته افکنده بر خاک خار. بکوشید تا رنجها کم کنید، دلی غمگینان شاد و بی غم کنید. که گیتی نماند و نماند به کس، بی آزاری و داد جویید و بس. بر این گفته ها بر نشانه منم، سری راستی را بهانه منم. که چندان سپه کرد آهنگ من، هماهنگ این نامدار انجمن. از ایدر برفتم به اندک سپاه، شدند آن که بدخواه بود نیک خواه. یکی نامداری چو خاقان چین، جهانداری با تاج و تخت و نگین. به دستی من اندر گرفتار شد، سری تخت ترکان نگونسار شد. مرا کرد پیروز یزدان پاک، سری دشمنان اندر آمد به خاک. بجز بندگی پیشه من مباد، جز از داد اندیشه من مباد. نخواهم خراج از جهان 7 سال، اگر زیر دست بود گر حمال. به هر کارداری و خودکامه، نوشتیم بر پهلوی نامه. که با زیر دستان جز از رسم داد، ندارند و از بد نگیرند یاد. هر آن کس که درویش باشد به شهر، کی از روز شادی نیابند بهر. فرستید نزدیک ما نامشان، برآریم از آن آرزو کامشان. دیگر هر کی باشند مردی نژاد، همی گیرد از رفتنی چیز یاد. هم از گنج ما بی نیازی دهید، خردمند را سرفرازی دهید. کسی را که وام است و دستش تهی است، به هر جای بی ارج و بی فرهی است. هم از گنج ما شان بتوزید وام، به دیوان ها برنویسید نام. ز یزدان بخواهید تا همچنین، دلی ما بدارد به آیین و دین. بدین عهد ما شادمانی کنید، ابر کهتران مهربانی کنید. همان بندگان را مدارید خوار، که هستند هم بنده کردگار. کسی کش بود مایه و سنگ آن، دهد کودکان را به فرهنگیان. به دانش روان را توانگر کنید، خرد را بدین بر سر افسر کنید. ز چیزی کسان دور دارید دست، بی آزار باشید و یزدان پرست. بکوشید و پیمان ما مشکنید، پی و بیخ پیوند بد برکنید. به یزدان پناهید و پیمان کنید، روان را به مهرش گروگان کنید. مجویید آزار همسایگان، به ویژه بزرگان و پرمایگان. هر آن کس که ناچیز بود چیز گشت، وز اندازه کهتری برگذشت. بزرگش مخوانید کان برتری، سبک باز گردد سوی کمتری. ابا داد باشید و یزدان پرست، بشسته ز بیداد و کژی دو دست. ز درویش چیزی مدارید باز، هر آن کس که هست از شما بی نیاز. به پاکان گرایید و نیکی کنید، دل و پشت خواهندگان مشکنید. هر آن کار کان دور گشت از پسند، بدان کار نزدیک باشد گزند. ز دارنده بر جان آن کس درود، که از مردمی باشدش تار و پود. چو اندر نوشتند رخشان حریر، سری خامه را کرد مشکین دبیر. به عنوانش بر شاه گیتی نوشت، دلی داد و داننده خوب و زیشت. خداوندی بخشایش و فر و زور، شهنشاهی بخشنده بهرام گور. سوی مرزبانان و فرمانبران، خردمند و دانا و جنگی سران. به هر سو نوند و سوار و هیون، همی رفت با نامه و رهنمون. چو این نامه آمد به هر کشوری، به هر نامداری و هر مهتری. همی گفت هر کس که یزدان سپاس، که هست این جهاندار یزدان شناس. زن و مرد و کودک به هامون شدند، به هر کشور از خانه بیرون شدند. همی خواندند آفرینی نهان، بدان دادگر شهریاری جهان. وزان پس به خوردن بیاراستند، می و رود و رامیشگران خواستند. به یک نیم از روز خوردن بدی، دگر نیم از او کار کردن بدی. همی نوبهر بامدادی پگاه، خروشی بدی پیش درگاه شاه. که هر کس که دارد خورید و دهید، سپاسی به خوردن به ما برنهید. کسی کش نیاز است آید به گنج، ستاند ز گنج درم سخته پنج. سه من باده ای تافته سالخورد، به رنگ گل نار یا زر زرد. جهان برامیش نهادند روی، پرآواز میخواره شد شهر و کوی. چنان شد که از بید سرخ افسری، 2 دینار می خواستندی سری. یکی شاخ نرگیس بها 1 درم، خریدی کسی زان نگشتی دژم. ز شادی جوان شد دل مرد پیر، به چشمه درون آبها گشت شیر. جهانجوی کرد از جهاندار یاد، که یک سر جهان دید از آن گونه شاد. Фиристодани Баҳроми Гур бародари худ Нарсиро ба Хуросон ва хондан пеши тахти хеш фиристодаи Қайсарро. Ба Нарсӣ чунин гуфт як рӯз шоҳ, казидар бирав бо нигину кулоҳ. Хуросон туро додам обод кун, дили зердастони мо шод кун. Нигар то набошӣ ҷуз аз додгар, маёвез чанг андар ин раҳгузар. Падар гар бадӣ кард печид аз он, чу марди бараҳна зи боди хазон. Бифармуд то хилъаташ сохтанд, гаронмоя ганҷе бипардохтанд. Бадӯ гуфт яздон паноҳи ту бод, сари тахти хуршед гоҳи ту бод. Ба рафтан 2 ҳафта диранг омадаш, таносон Хуросон ба чанг омадаш. Чу Нарсӣ бишуд ҳафтае баргузашт, дили шоҳ аз андеша пардахта гашт. Бифармуд то мӯбади мӯбадон, бирафту биёвард чанде радон. Бадӯ гуфт шуд кори Қайсар дароз, расулаш ҳаме дер ёбад ҷавоз. Чӣ мард асту андар хирад то куҷост, ки дорад равон аз хирад пушт рост. Бадӯ гуфт мӯбад канӯша бадӣ, ҷаҳондор бо фарраи эзадӣ. Яке марди пир аст бо рою шарм, сухан гуфтанаш хубу овоз нарм. Касе каш фалотун будаст устод, хирадманду бо донишу бо нажод. Яке пурманиш буд комад зирум, кунун хира гашт андар ин марзу бум. Бипажмурд чун мор бар моҳи дай, танаш сусту рухсора ҳамранги най. Ҳама кеҳтаронаш ба кирдори меш, ки рӯзи шикораш саг ояд ба пеш. Ба кундиву тундӣ ба мо бингарад, аз ин марз касро ба кас нашмарад. Ба мӯбад чунин гуфт Баҳроми Гур, ки яздон диҳад фарру дайҳиму зур. Маро гар ҷаҳондор пирӯз кард, шаби тира бар бахти ман рӯз кард. Ҳамон кас ки ҳаст ӯ шаҳаншоҳи Рум, худованду фармондеҳи марзу бум. Бузург асту аз Салм дорад нажод, ки тоҷаш Фаридун ба сар барниҳод. Кунун мардумӣ карду фарзонагӣ, чу Ҳоқон наёмад ба девонагӣ. Варо пеш хонем ҳангоми бор, сухан то чӣ гӯяд, чӣ ояд ба кор. Аз он пас ба хубӣ фиристамш боз, зи мардум наям дар ҷаҳон бениёз. Яке разм ҷӯяд сипоҳ оварад, яке базму заррин кулоҳ оварад. Маро арчи ин зон бибояд шинохт, хунук он ки бо номдорон бисохт. Бадӯ офарин кард мӯбад ба меҳр, ки шодон бизӣ то бигардад сипеҳр. Нагӯяд забонат ҷуз аз беҳтарӣ, ки бодод бар меҳтарон меҳтарӣ. Дигар рӯз чун тоҷ бинмуд меҳр, забона баромад зи хамми сипеҳр. Сипаҳбуд фиристодаро пеш хонд, бари номвар тахти оҷаш нишонд. Биомад ҷаҳондида донои пир, сухангӯву бо донишу ёдгир. Ба каш карда дасту сар афканда паст, бари тахти шоҳӣ ба зону нишаст. Бипурсид Баҳрому бинвохташ, бари тахт наздик биншохташ. Бадӯ гуфт: кедар бимондӣ ту дер, зи дидори ин марз ногашта сер. Маро разми хоқон зи ту боз дошт, ба гетӣ маро ҳамчу анбоз дошт. Кунун рӯзгорам зи ту тоза гашт, туро будане дар беандоза гашт. Сухан ҳар чӣ гӯйӣ ту посух диҳам, зи овои ту ройи фаррух ниҳам. Фиристодаи пир кард офарин, ки бе ту мабодо замону замин. Туро донишу ҳушу рой асту фар, бар оини шоҳони пирӯзгар. Туро худ хирад ҳасту покиза рой, абар ҳушмандон туи кадхудой. Агарчи фиристодаи қайсарам, ҳамон чокари шоҳро чокарам. Бадӯ гуфт шоҳ: ин суханҳо бигӯй, сухангӯйро бештар обрӯй. Бифармуд то мӯбади мӯбадон бишуд пеш бо номвар бихрадон. Сухангӯй бикушод банд аз нуҳуфт, суханҳои қайсар ба мӯбад бигуфт. Ба мӯбад чунин гуфт: кей раҳнамун, чӣ чиз он ки хони ҳамеш андарун? Дигар он ки берунш хони ҳаме, ҷуз он низ номаш надонӣ ҳаме. Забар чист эй меҳтару зер чист? Ҳамон бекарон чизу ҳам хор кист? Чӣ чиз он ки номаш фаровон бувад, мар ӯро ба ҳар ҷой фармон бувад? Чунин гуфт мӯбад ба фарзонамард, ки маштоб ваз роҳи дониш магард. Пас он гаҳ бадӯ гуфт: кей ҳушёр, ҷавоби сухан сар ба сар гӯш дор. Мар инро ки гуфтӣ ту посух якест, сухан дар буруну дарун андакест. Бурун осмон, андарунаш ҳавост, забар фарри яздони фармонравост. Ҳаме бекарон аз ҷаҳон эзад аст, каз ӯ тоб гирӣ ба дониш бад аст. Забар чун биҳишт асту дӯзах ба зер, бадонро ки бошад ба яздон далер. Дигар он ки бисьёр номаш бувад, раванда ба ҳар ҷой комаш бувад. Хирад дорад эй пир бисёр ном, расонад хирад порсоро ба ком. Яке меҳр хонад шуд, дигар вафо, хирад дур шуд, монд дарду ҷафо. Забоноваре ростӣ хонадаш, баландахтаре зиракӣ донадаш. Чу Баҳром бишнид, шодӣ намуд, ба дил шандарун равшаноӣ фузуд. Ба мӯбад дирам дод 10 бадра низ, ҳам аз ҷомаву аспу бисьёр чиз. Фиристодаи қайсари номдор сӯи хона рафт аз дари шаҳриёр. Падруд кардани Баҳроми Гур фиристодаи Қайсарро. Чу хуршед бар чарх бинмуд даст, шаҳаншоҳ бар тахти заррин нишаст. Фиристодаи Қайсар омад ба дар, хирад ёфта мӯбади пурҳунар. Ба пеши шаҳаншоҳ рафтанд шод, суханҳо зи ҳар гуна карданд ёд. Фиристодаро мӯбади шоҳ гуфт, ки эй марди ҳушёри беёру ҷуфт, зи гетӣ зиёнкортар кор чист, ки бар кардаи он бибояд гирист. Чӣ донӣ ту андар ҷаҳон судманд, ки аз карданаш мард гардад баланд? Фиристода гуфт, он ки доно бувад, ҳамеша бузургу тавоно бувад. Тани марди нодон зи гил хортар, ба ҳар некувӣ носазовортар. Зи донову нодон задӣ достон, шунидӣ магар посухи ростон. Бадӯ гуфт мӯбад, ки неку нигар, биандешу моҳӣ ба хушкӣ мабар. Фиристода гуфт, эй писандида мард, суханҳо зи дониш тавон ёд кард. Ту ин гар дигаргуна донӣ, бигӯй, ки аз дониш афзун шавад обрӯй. Зи гуфтори ӯ шод шуд шаҳриёр, дилаш тоза шуд чун гул андар баҳор. Бурун шуд фиристода аз пеши шоҳ, шаб омад баромад дурафши сиёҳ. Дурафше бизад чашмаи офтоб, сари шоҳи гетӣ даромад зи хоб. Дари бор букшод солори бор, нишаст аз бари тахти зар шаҳриёр. Бифармуд то хилъат оростанд, фиристодаро пеши ӯ хостанд. Зи симину заррину аспу ситом, зи динор ганҷе ки бурданд ном. Зи дебову гавҳар, зи мушку абир, фузун буд аз андешаи марди пир. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.